донишгоҳ баҳри баланд бардоштани сифати таълим ва ворид гардидан ба фазои ягонаи таҳсилот тадбирҳои амалӣ андешида густариши раванди фаъолияти инноватсионӣ дар беҳдошти сифати таҳсил омода намудани мутахассисони баландпоя аз ҳадафҳои муҳим ва умдаи фаъолияти донишгоҳ маҳсуб меёбад. ба фаъолият оғоз намудани маркази тестии донишгоҳ ва татбиқи амалии барномаи нави идоракунии раванди таҳсилот скарт ба таври автоматикунонида шуда раванди таълим ва имтиҳоноти донишҷӯёнро ба танзим медарорад. аз моҳи майи соли 2015 дар донишгоҳ махсус бахши барномарезӣ ташкил карда шуда таҳия ва коркарди барномаҳои компютерии такмилёфтаи ташкил ва назорати сифати таҳсилот ва автоматикунонии фаъолияти идоракунии сохторҳои донишгоҳ ҳадаф ва вазифаҳои асосии бахши рушди инноватсионии донишгоҳро ташкил доданд. тибқи нақша алҳол лоиҳаи барномарезӣ яке аз модулҳои барномаи скарт омода гардида дар айни замон қабул ва гузаронидани ҷараёни имтиҳони ниҳоӣ тариқи тестӣ онлайн ба роҳ монда шудааст. бахши муҳими модули барнома аз ду қисмат равзана барои дохил намудани саволномаҳои тестӣ ва равзанаи ҷараёни супоридани имтиҳонот иборат буда алҳол имтиҳоноти тамоми тахассусҳои мавҷуда тариқи маркази тестӣ ҷараён доранд ва яке аз афзалияти муҳими низоми тестӣ марказонидашуда пеш аз ҳама ба роҳ мондани раванди автоматикунонии натиҷаҳои имтиҳонот ва беҳдошти вазъи назорати дониши донишҷӯён ба ҳисоб меравад. аз соли хониши 2015-16 аз ҷониби раёсати рушди инноватсионии донишгоҳ якҷоя бо мутахассисони бахши барномасозии донишгоҳ барои супурдани имтиҳони ниҳоӣ дар маркази тестии донишгоҳ барномаи скарт коркар карда шудааст ва ин барнома имконият метиҳад донишҷӯ мустақилона имтиҳони ниҳоии худро дар марказ супорад. дар давоми дарс то оғози имтиҳони ниҳоӣ омӯзгорон метавонанд тариқи онлайн саволномаҳои тестии худро ба ин барнома ворид намоянд. барои донишҷӯён бошад ин имконият метиҳад ҳангоми ворид шудан ба шабакаи дохилии донишгоҳӣ аз ин барнома саволҳои тестие ки омӯзгорон таҳия карданд шинос шаванд ва то имтиҳони ниҳоӣ тайёрии худро бинанд. дахолати ягон субъект ба ин раванд ғайриимкон мебошад ва донишҷӯ метавонад мустақилона тайёрии худро бинад ва имтиҳони худро супорад.